салом дӯстон, шаби гузашта мусобиқаи дуюми аврупоӣ ки ҳамакнун қурбаш болотар рафтааст, бозии ҷавобии худро дар марҳилаи якуми плей-офф баргузор кард. Сенсатсия ин буд ки Боруссия Дормунд дар 10 соли ахир барои аввалин бор ба яккашфинал баромада натавонист, ин ҳам дар мусобиқаи аз ҷиҳати нуфуз дуюм дараҷа. Дастҳое ки ба даври дигар роҳхат гирифтанд инҳо мебошанд: Барселона, Рейнҷерс, Бетис, Аталанта, Лейпциг, Севилья, Порту ва Брага. Аммо дар шаби гузашта рӯйдади асосӣ таоман чизи дигар буд ки моро ҳам нигарон кардааст. Имрӯз дар ин бора андешаҳои худро баён мекунем. дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати Якикс мебошад. дар он ҷамъ вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар саҳнаи сиёсии ҷаҳон боз як таҳолоти ҷиддӣ ба миён омад. аллакай шумо пай бурдед ки гап сари ҳамлаи Русия ба Украина меравад. соли 24 феврали соли ҷорӣ президенти кишвари Русия Владимир Путин бо фармони худ ба амалиёти махсуси ҳарбӣ дар Украина оғоз бахшид. ҳарчанд дар Русия ин амалиётро озод кардани Донбасс ва Луганск аз артиши Украина мегӯянд, дар худи кишвари Украина бошад ин ҳолат ҳуҷум, таҷовуз ва дастдарозӣ ба ҳудудҳои ин кишвар фаҳмонда мешавад. чунин ҷараёни тезу тун дар арсаи сиёсат ба варзиш ва алахусус ба футбол таъсири худро расон. чанде аз варзишгарони номдор аз рафтан ба Русия барои ширкат кардан дар мусобиқаҳо даст кашиданд. барои мисол, яке аз намояндаҳои машҳуртарини риштаи лижаронӣ варзишгари норвегӣ Йоханнес Клебо ишора кардааст ки макони баргузории ҷоми ҷаҳон оид ба пойгаи лижаронӣ бояд иваз карда шавад, вагарна ӯ ва ҳамватанонаш дар он иштирок нахоҳанд кард. чандин футболбозон бо ҳар гуна баҳона кӯшиш мекарданд ки диққати ҷаҳониёнро ба Украина равон созанд. аз ҷумла футболбози украинии Аталанта Руслан Малиновский ба дарвозаи Олимпиакос дубл карда футболкаи худро ба дар кард. аз таги он чунин навиштаҷот буд: нес буд ҷанг дар Украина. як рӯз пеш аз ин Яремчук гол зада герби Украинаро ба ҳамагон нишон дод. қисми зиёди бозингарони рус ва украинӣ ҳамчунин дигар кишварҳои аврупоӣ ҷангро дар ин кишвар маҳкум карда бо навиштаҷоти гуногун ба халқи Украина изҳори ҳамдардӣ баён карданд. аз санксияҳо акнун рӯи гурез нест. аллакай маълум аст ки финале Лигаи чемпионҳо дар шаҳри Санкт-Петербург доир нахоҳад шуд. қаблан макони баргузории финали соли 2022 маъз ҳамин шаҳр интихоб шуда буд, аммо бо сабаби амалиётҳои ҳарбии кишвари Русия УЕФА ба хулосае омад ки макони финалро иваз кунад. айни ҳол варзишгоҳи дақиқ гуфта намешавад. он ҷо шаҳрҳои зиёд аз ҷумла Амстердам, Рим, Мюнхен ва Милан гуфта мешаванд. гузашта аз ин мунтахабҳои Полша, Чехия ва Шветсия аз рафтан ба шаҳри Москва даст кашиданд. ин тимҳои миллӣ бояд бозиҳои гузаришии ҷоми ҷаҳонро дар пойтахти Русия доир мекарданд. рақиби Полша тими Русия мебошад. акнун ин кишварҳо хоҳиш доранд ки бозиҳо дар варзишгоҳи бетараф ё нейтрал доир гарданд. бо ин мушкилиҳо саҳнаи варзишии Русия поён намеёбад. мо танҳо дар бораи футбол гуфта истодаем. клубҳои Русия метавонанд аз ҳаққи иштирок дар мусобиқаҳои аврупоӣ бенасиб шаванд. ин аз як тараф ба фоидаи онҳост, дигар ҳар сол шарманда намешаванд. мусобиқаҳои имсола барои Зенит аллакай ба анҷом расид. Спартак бошад то даври яккашниҳои Лигаи Аврупо роҳхат гирифт. гуфта мешавад ки имсол ҳам клубҳои Русия аз ҳаққи идомаи роҳ бенасиб мешаванд. танҳо Спартак мондааст ки он ҳам бо эҳтимоли зиёд бидуни ягон санксия ба марҳилаҳои дуртар рафта наметавонад. чемпионати Осиё оид ба футбол соли 2023 дар кишвари ҷумҳурии мардуми Чин доир мешавад. мунтахаби Тоҷикистон ки сармураббии нав дорад, дар талоши он хоҳад буд ки ба ин мусобиқаи фароқоравӣ роҳ пайдо кунад. ман хотиррасонӣ мекунам ки тими миллии мо ягон бор дар марҳилаи финалии чемпионати Осиё иштирок накардааст. маросими қуръакашии бозиҳои интихобӣ дирӯз баргузор шуд. мо рақибони худро фаҳмидем. акнун танҳо бояд омодагии хуб дида кӯшиш кунем то аввалин бор ба чемпионати Осиё бароем. мунтахаби мо дар як гурӯҳ бо тимҳои Қирғизистон, Сингапур ва Мянма қарор гирифт. аз нигоҳи аввал бар дилхоҳ аз ин рақибон мо метавонем ғолиб шавем. бо тимҳои миллии Қирғизистон ва Мянма футболбозони мо шиносӣ доранд. гап сари он меравад ки дар марҳилаи якуми интихобии ҷоми ҷаҳон мо ба ин дастаҳо дар як гурӯҳ қарор гирифта будем. мағлубияти шармандавор аз дастаи Мянма дар хотири ҳар мухлиси футболи меҳан то дергоҳ нақш баст. ким кадом бозингарони ба худи мардуми Мянма ношинос моро саркӯб карданд.
баъд аз он мағлубият мунтахабамон дер боз ба худ наомад. Қирғизистон ҳам дастаи ба мо хеле наздик аст. Дар мусобиқаҳои ҷоми конфедератсияи футболи Осиё клубҳои мо чандин маротиба бо ҳамдигар қуввозмоӣ намуданд. Бо Сингапур соли 2007 дар доираи бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон рақобат карда будем. Дар кишвари худ сингапуриҳо моро бо ҳисоби 2-0 мағлуб карданд. Дар Тоҷикистон бозӣ бо натиҷаи мусовии 1-1 ба анҷом расид. Бозиҳои интихобии гурӯҳии мунтахаби Тоҷикистон дар шаҳри Бишкек доир мешаванд. Дар аввалин бозӣ футболбозони мо бо Мянма рӯзи 8 июн ба майдони рақобат ворид мешаванд. Бозии дуввуми миллипӯшони мо бо Сингапур хоҳад буд. Ин рақобат рӯзи 11 июн дар нақша аст. Бозии охирин бошад бо Қирғизистон санаи 14 баргузор шуда шояд ба як финал табдил ёбад. Дар натиҷаи бозиҳои интихобӣ ба марҳилаи финалии мусобиқа 11 даста мебароянд. Инҳо 6 ғолиби гурӯҳҳо ва 5 дастаи беҳтарини ҷои дуввум хоҳанд буд. Ромелу Лукаку мавқеи худро рӯз то рӯз танг мекунад. Баъд аз мусоҳибааш ки он ҷо изҳори пушаймонӣ аз омаданаш ба Челси саҳитараш барои рафтан аз Интер кард, кораш дар Англия бозам бадтар гардид. Мухлисон дигар ба ӯ бовар надоранд. Ҳатто Пол Погба дар замони Жозе Маурино ба худ иҷоза надода буд ки чунин суханҳоро гӯяд. Мутахассисони соҳа ишора мекунанд ки характери Лукаку ба Премер-лигаи Англия рост намегирад. Ӯ психологияи заиф дорад ва барои ҳамин дар Премер-лигаи Англия муваффақ нахоҳад шуд. Тибқи хабарҳо Лукаку хоҳиши баргаштан ба дастаи Интерро дорад. Ӯ ҳатто омодааст ки музди маошаш кам шавад. Барои ӯ аз ҳама муҳим баргаштан ба шаҳри Милан аст. Суоле ба миён меояд ки чаро Челси ин бозингарро овард. Бо мушкилӣ метавон бовар кард ки шахсан Тухел тарафдори ҷалби ҳамлагари белгитабор буд. Барои мутахассиси олмонӣ бештар футболбозони лозиманд ки дар прессинг иштироки фаъолона дошта бошанд. Лукаку бошад дар зарфи 90 дақиқаи бозӣ бо Кристал Пелас танҳо 7 бор ба тӯб мерасаду антирекорди АПЛ-ро ба номаш сабт кард. суоли асосӣ ин аст ки оё Интер бо ӯ ниёз дорад ё ин ки не. Неразуриёро истифода карда қаҳрамони Италия шудан. Аз фурӯхтанаш беш аз 100 миллион евро ба даст овардан ва дар ҷои ӯ ҳамлагари навро ёфтанд ки натиҷаҳояш аз Лукаку ягон камӣ надорад. Дастаи шаҳри Милан сиёсати навро пеша кардааст. Ҳамакнун неразуриё мехоҳанд бештар ҷавононро ба сафи худ ҷалб намоянд. Дар ҳамин шаб рӯзи Интер дар талоши овардани бозингари ҷавони Сассуола Ҷанлука Скамака мебошад. Ягона роҳи овардани ҳамлагари белгӣ ба Интер аренда мебошад ки эҳтимоли он низ кам гуфта мешавад. Аз шиёрҳои мухлисони неразуриҳо метавон дарк кард ки онҳо умуман тарафдори баргардонидани Лукаку ба сафашон нестанд. Аз ҳама ин метавон ба хулосае омад ки ягона роҳ барои футболбози белгитабор мондан дар Челси ва мубориза барои мавқеи худ мебошад. ба ҳамин тамом дӯстон, бовар дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.